миёни Тоҷикистон ва Федератсияи Русия мебошад ва пешсафтарин давлатҳое мебошад, ки ман мигратсиони картама гум кардам. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. дар мавзӯи як музокироти нав миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия суҳбат мекунем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. аввалан ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, ки дар канали мо старти нав сар шидагиай ва баъдан мавзӯра идома метиҳем. нафарҳое ки мехоҳед чипта харидорӣ кунед, бародарои азизу гиромиқадр, 61 дона падарка барои шумо мондагием. главни падаркаш Toyota Avalon соли 2017. дар комментария як номер закрепит кардагиай, WhatsApp ай ҳамон номер. Бодроен дар WhatsApp салом нависонен, яъне ки ба 1000 суми русӣ 15 дона чипта барои шумо. ҳаракат ка бинавис ки имрӯз охирон рӯзи аксияй. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Русия бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳамлу нақл музокирот хоҳад кард. музокирот марбути ташкили низоми содагардонидашудаи амалиётӣ, гумруки зимни ҳамлу нақлӣ ва воситаҳои нақлиёт миёни Тоҷикистон ва Федератсияи Русия мебошад. қарор дар ин мавзӯи музокирот миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар пойгоҳи расмии санадҳои ҳуқуқии Русия нашр шудааст. иттилоъ додааст шабакаи РИА Новости. дар санад таъкид шудааст, ки пешниҳоди баргузории музокирот бо Тоҷикистон аз ҷониби Вазорати молия дар мувофиқа бо мақомоти гумрукӣ корҳои хориҷӣ ироа гардидааст. яъне ки дар мавзӯи музокирот баргузор мекунанд оиди ҳамлу нақл, яъне ки ҳар чизе аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия ворид мешавад, оид ба тиҷорат, ё ки аз Федератсияи Русия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад, дар ҳамин мавзӯъ боз ягон осониҳо мумкин барои ронандагон пешбинӣ карда шавад. ва ногуфта намонад, ки Федератсияи Русия яке аз калонтарин ва пешсафтарин давлатҳое мебошад, ки бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳои зиёд дар мавзӯи тиҷорат доранд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. дар ҳаминҷа як чиза қайд мекунам: агар нафароеро ки ҳуҷҷатош тамом шуда бошад ва бихоҳад, ки бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон сафар кунад, дар номерои рӯи экран дар WhatsApp-аш бинависонед аз номи Сорбон, ҳатман шуморо бо нархи арзон мебарад. як кас нависондаи: ака салом, ман 97-м, 27 солаем, моҳи июл 28 медурам. ҳозир Тоҷикистон бурам хизмат мебаранд? не, аллакай ки 27 сола шидагӣ бошед, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман мигратсиони картама гум кардам. патент супориданӣ будам, нашид. граница бурам, дар граница проблема намешавад. копияша дорам, пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки копияша дошта бошӣ, мисол мешавад, ки ҳамин копия доштанатра аз ягон ҳамун ҷавобгарии маъмурӣ озод кунад. бародари азиз, як кас нависондаи: ака чиба фақат овозот пастай? ба хотире ки мо микрофон истифода намебарем, мақсад овозҳои мо мумкин пасттар биёяд ба шумо. худованд розӣ боша, вале як микрофон мегирем ва барномаҳо бо качествои звукаш хубтар мешавад. як кас нависондаи: салом бародари азиз, вид на жительство бояд уведомлит кунӣ ранги трудовой договор ё ки не? бале, вид на жительство бояд ки шумо уведомление кунед дар ҳамун ҳолате ки муқаррар кардагаи ҳамун ҳолат шавад. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтӣ дар Федератсияи Русия бошӣ, метавонӣ аз оила ҷудо шавӣ, чӣ кор бояд кард? агар ки чӣ қадар зарур бошед, шумо омада натавонед ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, мешавад ки шумо ба номи ягон одами наздики худтон давернас равон кунед ва дар мурофиаи судӣ, мисол ҳамон одами наздики шумо аз ба ҷои шумо мақсад иштирок кунад. як кас нависондаи: салом, нест ку номери WhatsApp? номери WhatsApp ҳастед дар комментария. ҳамонро хушрӯтар бубинем бародари азиз. бизанед дар WhatsApp-аш салом нависем, тамом. мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.